Харитуз Темурмалик Калхозобод Уяли Хурусон Фахрободу Қубодиону Гаравти Жиликул хулоса ба ҳами тарафҳо бор мебаранд. Фақат аз рӯи канали Саудо ТВ ба дили пир бе ягон мушкилӣ муроҷиат кунед. Худо хоҳад бортона бурда мерасонад бошад. дӯстони азиз, мегзарем ба якумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии Душанбе. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае ки масоҳати 3 сотиқ замин, дорои 3 ҳуҷра, 12 часпондагӣ. хуб, қисми дохили хонаҳо ремонт кардагӣ, фасони хушрӯ замонавӣ. хона дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ қарор дорад. 530 000 сомонӣ нарх дорад. дӯстон азиз, ноҳияи Фирдавсӣ, Гипразем, Пахтакор, Шайнак дар қарор дорад. 3 дар хона, кухни, ҳоҷатхона, ванаш дар дарунаш плюс подвалам дорад. дӯстон азиз, 530 000 сом нархаш. боз муомила карда мешавад. одамое ки аз маҳаллаи Шайнак, аз ноҳияи Фирдавсӣ, Пахтакор, аз маҳаллаи Шайнак хонахар ҳастен, инами якада занг бизанен. ахири 660 600 рақамҳои дастии соҳибмулк маслиҳат карда бигирен. бачаҳо азиз, дӯстон, мегзарем ба дуюмин хонаи назди ҳавлигии фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае ки 1 сотиқ замин дора бо 3 дар хона кардагӣ, фасони хушрӯ замонавӣ кардагӣ. хона қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Сино. мега ки 550 000-ш мега муомилаи соз дора, муомилаи конкретни дора. хона ҳавлигӣ назди ҳавлигӣ фурӯхта мешавад. масъалаи ҳуҷҷатгузорӣ ҳамаш 100% ҳай. техпаспорт ҳастай. хона евро ремонт кардагӣ, канализатсияи шаҳрӣ дора, дарвоза ҳастай, кондитсионер дора, шкаф дора. шкафш мега ки боло поён мепара, мага ки нав па нав аст. дӯстон азиз, об свет доимӣ ҳастай. хулоса хона дар беҳтарин ҳолат қарор дора. 550 000 сомон нарх дорад. серьёзниётон занг зада чахчах кунед. 1 сотиқ замин, 3 дар хона. дӯстон азиз, дӯстон, мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае ки 2 ҳуҷрага квартира дар 8-ум этаж, масоҳати 64 метри квадратӣ. коробка савдо мешавад. коробка 8-ум этаж, духонага 64 квадрат дар ноҳияи Сино дар Душанбе қарор дорад. 555 000 сомон нарх дорад. бачаҳо, 2 ҳуҷрагаи фурӯшӣ дар 8-ум этаж, масоҳат 64 метри квадратӣ, дар рӯбарӯи Родом қарор дорад. алиши вариант ҳам имконият дорад. дӯстон, хаяка вариантотона пешниҳод кунен. агар ки маъқул шава, алишам мекунем. маъқул наши, ҳеҷ гап не. аз шумо пешниҳод кардан, аз мо интихоб кардан, харид кардан аз шумо. дӯстон, ин марамат. занг бизанен, бигӯен ки мо аз канали Саудо ТЖ тамошо кардаем квартиратона. дӯстон, мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ коробка астае ки масоҳати 80 метри квадратӣ дар 7-ум этаж қарор дорад. 3 ҳуҷрагаи 80 квадрат обшӣ, ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе, 400 та нархаш. бача азиз, телефонш рӯи экрани шумо. боз аз таълим маълумотша занг зада мегирен. ин ҳами ҳолат 400 000 сомонӣ. хонаҳо чӣ хеле бачаҳо? наворо чӣ хеле? маъқул шид ё ки нашид? аз куҷо хонаҳоро навор кунем? пешниҳодтон бикунем. таги комментара видео нависта монед. худо хоҳад ба назар мегирем. дӯстони азиз, мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 2 ҳуҷрага квартира ҳастай, дар 8-ум этаж қарор дорад. масоҳат бошад 54 метри квадратӣ, ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе, 280 000 сомонӣ нархаш. 8-ум этаж, 54 квадрат, 280 та муомила дорад.
срочна фурӯшӣ квартира дар назди бозори Корвон қарор дорад. иваз намешавад, фақат пули нақд дар кораи 280-та, леки камтар муомила мекунанд. мо дӯстон фақат навор мекунем, чизе ки роӣ мекунен, адресора пурра нависонда роӣ кунен. рафти видеода ами чӣ мегӯянд, видео аниқ дақиқ шавада, ами одамо серьёзно занг заранд. просто адресора ки пурра наметиҳен, баъдан мардум беҳуда бисёр нороҳат мекунад. бачаҳо чизе ҳаст, бояд мо пешниҳоди мардум кунем, гӯш мекунанд, барои хулоса омода занг мезананд. дӯстон мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшимон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира дар 4 этаж, масоҳат 64 квадрат, адрес ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе, 590 000 нарх, рақамҳои 391 ахири WhatsApp шуна занг занед. хона дар канечкаи маршруткаи 11 наздикии калсавои политехникумда қарор дорад. дӯстон азиз, кӯчаи ТГМ нав 3 тиреза дорад, кухниш ҳастаи обсвет, дӯстон азиз, ҳастаи канализатсия шаҳрӣ дорад. дӯстон азиз, отоплениё дорад, балконам дорад, таъмир нав, 590 000 арзиш дорад. кадометонда ки лозим боша занг бизанед, аз номи канали мо салом расонед. наздикии маршруткаи 11 қарор дорад, терториаи калсавои политехникум. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира дар соколни этаж, масоҳат 48 квадрат, дар Зарафшон, Зарнисор, шаҳри Душанбе, 278 000 арзишаш. дуҳуҷрагаи квартираи фурӯшӣ техпаспорт дора, ремонт дора, рӯбарӯи бозорчаи Зарафшон 180 метр боло тарафи ҳавлиҳо, соколни этаж, поёни якум этаж, охири хонара нархаш мешидагиш 278 000 сомон. ина занг зан, рақамҳои WhatsApp ахири 24 шуда чахчах кунед. нуҳумин квартираи фурӯшӣ. дӯстони азиз, боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира дар дуюм этаж, масоҳати 45 метри квадратӣ, повороти Ленинград, шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, 45 квадрат, ремонти дараҷаи оли замонавӣ, дуюм этаж, 450 000 нархаш. бинои 18 ошёна, хона дар дуюм ошёна, масоҳат 45 квадрат, хоб духонага тоза ва зебо, бо ремонти замонавӣ ва тамоми чизи чорааш. ду таълиф дора, кор мекуна, ҳуҷҷатҳо, шартнома, садфоиза, обсвета ҳаста, бемушкилия. бачаҳои азиз, алиш намешавад. адрес повороти Ленинград, гардиши Ленинград, ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Душанбе, 450 000 лаби роҳи Калонда қарор дорад. бачаҳои азиз, ина хона, мана хона. одамое ки мисол шароит дорен, сум дошта бошен, фикр мекунем гина бигирен, 1 сол пас, 2 сол пас нарх навои хонаҳо умуман гап зада намешавад. бачаҳои азиз, мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшӣ. дӯстон азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира дар 5 этаж, ки масоҳати 45 метри квартира ташкил метиҳад, райони Шоҳмансур, Каратегинскида қарор дорад, шаҳри Душанбе, 480 000 арзиш дорад. дуҳуҷрага квартира дар 5 этаж, 6 дом, новостройка, хоб 45 квадратный метр, ремонт хайдасен дараҷаи оли, фасонхушу замонавӣ кардагӣ. сериозиётон аз номи канали мо Саудот ТЖ занг зада масиҳат карда бигирем. бачаҳо нафаре ки аз ноҳияи Шоҳмансур, Каратегинский хонахар ҳастен, квартира ҳастен, ина ака қатӣ чахчах кунем, маъқул боша бигиренаш. хоб дӯстон, ирӯза навори хонаҳои Душанбе, не толка ирӯз, ҳар рӯза навор дорем паштӣ, фақат хонаҳои Душанбе дар канали Саудот ТЖ гузошта мешавад. баъдан барои қабули реклама, хона, замин, мошин чизе дорен, дар WhatsApp рӯй кунед, рекламаш карда фурӯшта мегзорем. лайкҳоро монед, дар канал подписа кунед. зиндаву сарваланд.